Assalomu alaykum mardam. Chiqadi ki medonin video imrozae mo XR da korpusi 13 Pro. Parto telefonu. Şu pardan gümüşe. iPhone XR da korpusi 13 Pro ay diga iPhone چی فرق داره چی خوبی و چی بدی داره در ویدیو امروزه همشه میفهمونیم. سر میکنیم ای ابزار ویدیو در درون کارابکش چی داره و چی نداره. پلوسا و مینوساش کنشنم. سر کردیم. کارابکای بولوش. اوپا. تلفن خودش سه تا کامera. راستش مونه چقدر مقصد короче اینجا داره شدن نمرش هست در اینجا چقدر که میدونن آیفون آخر وقتا همه خطر برآورده است داکومنت های درونش از سیم کارت هایی کنه که دیگه قطعیش так یک دونه کابل چقدر که آیفون های پسلدی مدل برآمده است هم یک تا کابل قطعی تمام یا هیچ نداره که سر میکنیم درباره خود تلفن قفا شیشگی برش متال نمیدونم چی نمودی متال так دیسپلیش هم بد نیست کدامی که XR استفاده بردگی یگان کس تا حاضر ای XR جلب کردگی نیست برای که تلفن خوبه و جای خچه مقصد در بین آیفون ها داره ایرم XR просто در درنی корпуси 13 Pro мондагӣ масалан нами ма шиштагим ина ҳами либос қати либосҳома дига мекунам ина ҳами қадар фарқия дора ҳамира просто пӯшокош ҳалиш кардагиан тамом камерош канашнаки ҳарсаш кор намекунад тоқа як камераш кор мекунад и камераш просто маҳкам кардагиай баъд спичкаш кор мекунад камераи пушташ 12 мегапикселае камераи пешаш яъне камераи фронталниш 7 мегапикселае фикр мекунам барои айфон нормалне памятҳо ё 64 гига мешава 128 мешава 256 мешава ай дига XR ягон фарқият надора ҳамун қаре ки ду камераи зиёдтиш задан барои базе буданаш оперативкаи телефон 3 гигара ташкил мекунад бисёро савол метавонанд ки барои чӣ дига телефонҳо ҳастанд ки 6 гига оперативка доранд а айфон боша 3 гига оперативка дорад оперативкаи айфон ай дига оперативкаҳо хеле фарқи зиёд дорад батарейкаш 2990 мач дар як соатае ки фикр мекунам ҳама айфондорое ки ҳастанд медонанд зарядтои айфонҳо чӣ хел мебарад 10-12 соат свободна заряди телефон мебарад айфони XR дар корпуси 13 Pro ай дига айфонҳо чӣ фарқ дорад фарқияташ тоқа дар дизайншай тамом баъд дар процессораш имина ай XR ки пеш баромадагӣ буд ба як дона камера ҳамун XR тоқа ба дизайнаш фарқ мекунаву тамом дисплей дурунуш дили ҷигараш тамоми ҷош ягай тоқа дизайнаш фарқ мекунад тамом қади телефон дар бозори ҳозира ай 21 000 то 26 000 ташкил мекунад ки зависит ай памятош хун мекунад конечно ки телефонҳои навш стоит ай даҳами сум и телефона харидан одамое ки XR истифода бурдагиан ай XR ягон шикоят кардагӣ нестанд а кадоме ки мефора ҳами чиза истифода бара аввал одамое ки XR истифода бурдагиан обычный XR ҳамвора пурсен агар шикоят кунанд значит нахаред агар шикоят накунанд метавонанд бихарен истифода барен ай ҳама телефонҳои XR кадомеда ки дар кор боша агар инаҷа сайти инстаграми мо и тарафта номерои мо метавонед ки муроҷиат кунед тамоми шаҳрҳои Россия мо доставка дорем тоҷикистон боша то душанбера дар байни 48 соат метавонем ки дасти шумода расонем хулосаи гап стоит ай телефона дар ҳамин нарх бихарем кадом одамое ки мехоҳанд айфон истифода баранд агар хоҳанд ки 3 камера буҷетни вариант бошад марҳамат метавонед бихарен
ягон баъдӣ ҳам надора, ягон плюси калон ҳам надора. Метавонед обичне истифода барен. Просто сета камера дора барои дизайн, хушругӣ ва бюджетни вариант. Ба ҳамин видеои имрӯзаи мо тамом. Лайк, поделитсаро фаромӯш накунед. Видеои нава ждат кунед.